дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав вохӯрии намояндагони прокуратураи генералӣ, вазорати маориф ва илм, комитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, прокуратураи ноҳия ва масъулини мақомоти иҷроия бо аҳли ҷамоатчигии ноҳия баргузор гардид. зимни вохӯрӣ масъалаи пешгирии ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкуниҳо дар байни ноболиғон матраҳ гардида, паҳлӯҳои гуногуни ин мушкилот ба таври васеъ ва шарҳу тавзеҳоти муфассал ба ҳозирин фаҳмонида шуд. нотиқон иброз доштанд ки новобаста аз андешидани чораҳои саривақтӣ ва татбиқ намудани ҷазоҳои муносиб нисбати ноболиғони ҳуқуқвайронкунанда, ҳанӯз ҳам аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кирдорҳои дар байни ноболиғон ошкор мегардад, ки боиси таассуфу ташвиши аҳли ҷомеа гардидаанд. ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткориҳо дар байни ин қишри ҷомеа нисбати солҳои қаблӣ бештар гардидааст. аз ин рӯ барои ҷилавгирӣ аз ин мушкилот ва ба роҳи рост ҳидоят намудани насли наврасу ҷавон, аҳли ҷомеаро мебояд дастҷамъона талош намоянд, зеро бетарафӣ нисбати ояндаи фарзандони миллат метавонад моро ба хатарҳои ҷиддӣ рӯбарӯ гардонад. дар навбати худ падару модарон низ ба таври доимӣ фарзандони ноболиғи худро зери назорат гиранд ва ҳамеша дар раванди таълиму тарбияи онҳо саҳми муносиб гузоранд. дар идомаи ҳамоиш вобаста ба идора намудани ҳолати рӯҳию равонии фарзандон ба аҳли ҷамъомадагон маслиҳатҳои равоншинос ироа гардид. фарзанд азиз аст, одобаш аз ӯ азизтар. дар замири ҳар як кӯдак бедор намудани хулқу атвори нек, инсондӯстию ахлоқи ҳамида ва тарбия кардани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ пеш аз ҳама аз амали ҳар як волидайн ё шахсони онҳоро ивазкунанда вобастагии амиқ дорад. бинобар ин риояи масъулияти таълиму тарбияи дурусти кӯдак аввалтар аз ҳама дар оила сарчашма мегирад. гуфта шуд, ҳолатҳое ҷой доранд ки ноболиғон ба хотири ба даст овардани дастмузде ба корҳои нолоиқ, савдо ва ё бозиҳои компютерию беҳудагардӣ машғул мешаванд, ки ин ба тарбияи дурусти онҳо мушкилӣ пеш меорад. волидайн ҳаргиз ба идомаи таҳсили фарзандон монеа нашаванд ва онҳоро ҳеҷ гоҳ ба корҳое ки дар сину солашон мувофиқ нест равона насозанд, зеро соҳибилму соҳибмаърифат гардидани насли наврас барои ояндаи дурахшони он заминаи воқеӣ мегузорад. бо мақсади пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳо дар байни ноболиғон, мутобиқи қисми 3 моддаи 4 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғон, субъектҳои ба ин низом дохилшаванда дар доираи ваколатҳои худ барои таъмини риояи ҳуқуқу озодӣ ва манфиатҳои ноболиғон аз ҳама гуна шаклҳои ҳуқуқвайронкунӣ, азобу шиканҷа, зӯроварии рӯҳию ҷисмонӣ ва дигар ҳолатҳои ҷойдошта, ҳамкориро бо ниҳодҳои дахлдор пайваста ба роҳ монанд. зеро дар доираи ҳамкориҳои дастҷамъонаи аҳли ҷомеа бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба натиҷае ноил шудан дар ин самт имконпазир аст.